27 апрели соли 2017 нахустнамоиши филми таҳия намудаи коргардон Гевин Винсент бо номи Шабру диди оғоз мегардад. ин филм низ аз рӯи жанри ҳаҷв наврбардорӣ шудааст. мавзӯи филм муқаррарист. ҷаноби Гало бо духтараш даъво мекунад ва ба ҳамин восита духтар хонаашонро тарк карда меравад. сабаб издивоҷ буд. падар намехост ки духтараш бо ҷавони интихоби нодуруст оила барпо намояд. азбан як моҳ мегузарад, падар ба ҷустуҷӯи духтар мебарояд. мартин як муддат бо ҷинни зиндагӣ карданду аз ҳамдигар ҷудо шуданд. ҷаноби Пол бошад, мартинро пайдо карда ҳамроҳ ба ҷустуҷӯ мебароянд. чун филм аз рӯи жанри ҳаҷв наврбардорӣ шудааст, бештар саҳнаҳои ҳазлӣ истифода шудаанд. худи ҳамон шаб дар кӯчаҳои лос-анҷелес бо қаҳрамонони филм ҳодисаҳои зиёде рух медиҳад, ки аз якеаш гурехта дар дигараш рӯбарӯ мешаванд. ҳамин мавзӯъро идома медиҳад филм. дар нақшҳои асосӣ Аннали Типтон, Ҷек Симмонс, Шеннон Мари Вудворд, Ҷон Дели, Стефани Аллен ва Ҷон Басс ҳунарнамоӣ карданд.